салом ба ҳама дӯстдорони варзиш ва ҳаводорони намуди дзюдо. имрӯз мо дар клуби парвиз собиров қарор дорем ки дар ин ҷо мусобиқаи шаҳрӣ барои рохат гирифтан ба мусобиқаи ҷумҳуриявӣ гузашта истодааст. айни ҳол рақобат миёни ду ҷавон аз мактаби интернати варзишӣ ба номи Иброҳим Ҳасанов, ки ҳарду 16 сол ва дар вазни 55 кило, бо либоси кабуд ва Абдурасулзода Фахриддин аз ноҳияи Темурмалик ва бо либоси сафед Сайфуллоев Диловар аз ноҳияи Ҳиссор миёни ҳам рақобат доранд. Фахриддин ва Диловар ҳаракат карда истоданд ки ба якеро ба замин афтонанд, валекин Фахриддин тавонист Диловарро ба замин афтонад, валекин баръакс Диловар ӯро зери пои худ андохт ва ҳаракати онро дорад ки Фахриддинро буғӣ кунад. Довар низ ин чӣ корро назорат карда онҳоро ба ҷойҳои худ баргардонд. рақобат идома дорад ва мо такроран он лаҳзае ки Фахриддин зери пои Диловар рафтид тамошо мекунем ва мебинем ки чӣ тавр Диловар тавонист ки аз зери дасти ӯ барояд. рақобат идома дорад. Фахриддин ҳаракати ҳамла кардан ба Диловарро дорад ва Диловар низ аз рӯ худро канда истодааст ва айни ҳол Фахриддин зери пои Диловар афтод, валекин Диловар зери дасти Фахриддин афтода қариб монда буд ки гардани ӯ бишканад, валекин Довар рақобати онҳоро манъ карда. мо такроран он лаҳзаро тамошо карда истодаем ва мебинем ки пойҳои Диловар дар ҳаво аст. рақобат идома дорад ва ҳам Довар ишора карда истодааст ки Фахриддин миёнбанди худро сахттар бубандад, чунки дар вақти бо ҳам танбатан шудан ӯ кушода нашавад. такроран ишора ба Диловар низ шуд ва ӯ низ миёнбанди худро баста истодааст. акнун ба якдигар онҳо ҳаракати ҳамла карданро доранд. Фахриддин ҳаракати аввалин шуда дасти Диловарро дошт ва Диловар мехоҳад ӯро аз по афтонад, валекин на, аз дасти ӯ намебарояд ин кор, чунки Фахриддин низ ба пои худ рост аст. то ҳол ана акнун Диловар мехоҳад ӯро афтонад, валекин на, чунки Довар онҳоро ба ҷойҳои худ баргардонд. Фахриддин хост Диловарро афтонад, валекин Диловар ӯро зери дасти худ афтонда ҳаракат дорад ки ӯро буғӣ кунад ва мехоҳад ки дасти ӯро зеридастони худ гузорад, валекин Довар ин корро манъ кард ва боз онҳоро ба ҷойҳои худ баргардонд. мо такроран он лаҳзае ки Диловар хост Фахриддинро буғӣ кунад тамошо карда истодаем ва мебинем ки Диловар ду маротиба Фахриддинро рӯи мат зад. ин кор аз дасти ӯ қариб монда буд ки барояд, валекин Довар онҳоро манъ карда буд. ҳарду ба якдигар наздик шуданд ва Фахриддин ҳаракати аз дасти Диловар доштанро дорад ва Диловар мехоҳад ӯро ба замин афтонад, валекин мебинем ки Диловар худ қариб монда буд ки ба замин Диловар афтид ва акнун Фахриддин ҳаракат дорад ки ӯро зери пои худ кунад, валекин Довар боз онҳоро манъ карда ба ҷои худ баргардонд ва мо такроран он лаҳзаро тамошо карда истодаем ва мебинем ки чӣ гуна Фахриддин хост ки ӯро пуштонакӣ ба замин афтонад. мусобиқа идома дорад. акнун Фахриддин зери дасти Диловар афтод. Диловар аз зери дасти ӯ баромада Фахриддинро зери дасти худ кард, валекин ҳарду миёни ҳам кашокаш карда истоданд. Диловар Фахриддинро ба замин афтонду хост мехоҳад дасти ӯро буғӣ кунад, валекин на, Довар боз онҳоро манъ кард, чун шояд дар ҳолати буғӣ кардан дасти Фахриддин метавонист шиканад. онҳо мусобиқаро идома дода истоданд ва Фахриддин аввалин шуда ба Диловар наздик шуд ва аз дасти ӯ дошт, валекин натавонист ӯро афтонда. қариб монда буд ки меафтонд, валекин аз дасти ӯ ин кор набаромад. Диловар низ ҳаракат дорад ки Фахриддинро аз по афтонад, валекин аз дасти ҳарду ин кор набаромада истода ва ҳарду аз дастони якдигар дошта кашокаш карда истоданд. айни ҳол мебинем ки ҳарду назар андохта истоданд ки чӣ гуна ҳаракати онро кунанд ки Диловар пояшро миёни поиҳои Фахриддин гузоштааст, мехоҳад ӯро афтонад, валекин аз дасти ӯ ин кор набаромад ва Фахриддин ӯро кашола карда ба замин афтонд. айни ҳол Фахриддин зери пои Диловар афтод. афсус, асос бояд ки Диловар зери пои Фахриддин меафтод, валекин нодуруст ҳаракат кард Фахриддин ва Диловар аз боло монду. Довар боз онҳоро дошта ба ҷойҳои худ баргардонд. акнун ҳарду миёнбандро боз баста истоданд ва ғолиби ин мусобиқа муайян гардид. Фахриддин Абдураҳимзода ғолиби ин мусобиқа гашт ва мо лаҳзаҳои беҳтарини ин мусобиқаро тамошо карда истодаем.
ин ҳарду варзишгар дар сайқалҳои байналмилалӣ номи тоҷикистон ва парчами тоҷикистонро боло хоҳанд бардошт. мо такроран ёдрасон мекунем ки дар клуби Парвиз Собиров мусобиқаи шаҳрӣ барои рохат ёфтан ба мусобиқаи ҷумҳуриявӣ гузашта истода буд ва ин навор яке аз наворҳои он мусобиқаҳо аст ва наворҳои дигарро интизор шавед бародарон дар канали Gol TJ ва дар оянда аз ин мусобиқа бисёр наворҳо пешкаш хоҳем кард. албатта ки ҳама он наворҳое ки беҳтарин ва беҳтарин мусобиқаҳо буданд. хайр, то боздид бародарони азиз. обуна шудан ва лайкро зер карданро фаромӯш накунед. То боздид.